ҳангоми шунидани исми Марокаш шояд бисёриҳо суол кунанд, ки ин кишвари дурдасти африқоӣ моро бо чӣ ба ҳайрат оварда метавонад. дар асл Марокаш як кишвари ҷолиб аст. бо он ки якчанд километр дуртар аз Аврупо воқеъ гаштааст, аммо зиндагӣ дар он комилан дигаргун мебошад. ин сарзамин на танҳо зодгоҳи афлесунҳои хуштаъмтарини сайёра, балки анъанаҳои чандинасра, шоҳасарҳои меъморӣ ва манзараҳои ғайриоддӣ маҳсуб меёбад. Шефшауен яке аз шаҳрҳои зебою афсунгари Марокаш аст, ки дар шимоли кишвар дар доманаи кӯҳҳои Риф ҷойгир гаштааст. ин шаҳр бо хонаҳои рангуборшудаи кабуди худ дар саросари ҷаҳон маъруф гаштааст ва бисёриҳо онро бо номи шаҳри кабуд мешиносанд. воқеан гӯё порчае аз осмон ба замин фаромадааст ва дар кӯҳ доман афкандааст. Шефшауен соли 1471 ҳамчун қалъаи мудофиа алайҳи ишғолгарони португалӣ таъсис ёфта буд. номи шаҳр аз ду калимаи арабӣ шоф ва шауен гирифта шудааст, ки маънои нигоҳ кун ба шохҳо аст ва ба қуллаҳои дугонаи кӯҳҳое ишора мекунад, ки ба шаҳр ҳукмронӣ доранд. таи асрҳо шаҳри Шефшауен нақши муҳимеро дар муноқишаҳои динӣ ва сиёсати минтақавӣ бозидааст. баъдтар дар асри 15 Шефшауен паноҳгоҳи яҳудиёни фирорӣ аз Андалусия гардид. сабабҳои гуногун барои интихоби ин ранг дар шаҳр гуфта мешавад. бархе мегӯянд, ки ин ранг мору ҳашаротро дур медорад ва аз ҳамин лиҳоз интихоб гаштааст. аммо Шефшауен танҳо таърихи бой надорад. ин шаҳр имрӯз ҳам ҳайратангез боқӣ мондааст. ҳар гӯшаи он, ҳар кӯчаи танг ва печидааш бо рангҳои гуногуни кабуд оро ёфтааст, ки дили ҳар сайёҳро бо гирифтани аксҳои зебо дар ин макон тасхир мекунад. меҳмонон ба ин шаҳр на танҳо баҳри аксгирӣ аз кӯчаҳои кабуд, балки барои шиносоӣ бо ҳунарҳои мардумӣ, бозичаҳои суннатӣ ва хӯрокҳои лазизи маҳаллӣ меоянд. имрӯз Шефшауен яке аз маконҳои шинохташудаи байналмилалӣ дар соҳаи экотуризм ва фарҳангшиносӣ маҳсуб меёбад. фазои орому тоза, манзараҳои кӯҳӣ, кӯчаҳои тангу рангшуда сафари касро ба ин макон ба як таҷрибаи фаромӯшнашаванда табдил медиҳад.